салом бинандагони гиромӣ, нашри ҷанбастии барномаи иттилоотии навид аст ки мустақиман аз телевизиони Сафина манзуратон менамоем. дар студия бо шумо Манучер Маҳкамов ва Малоҳат Назар Шозода. Салом. 19 июни соли равон иҷлосияи 18 маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон даъвати шашум баргузор мегардад. иҷлосияи 18 маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон даъвати шашум 19 июни соли 2024 соати 10 дар маҷлисгоҳи маҷлиси миллӣ баргузор мешавад. аъзои маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон 18 июни соли 2024 аз соати 9 то соати 17 ва 19 июни соли 2024 аз соати 8 то 9 дар шӯъбаи ташкилии дастгоҳи маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон ба қайд гирифта мешаванд. онҳо метавонанд барои маълумоти бештар гирифтан бо телефонҳои 221 9835 223 1948 муроҷиат намоянд. ёдовар мешавем ки дар иҷлосия қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи танзими ҷашну маросим дар ҷумҳурии Тоҷикистон, қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи масъулият барои таълиму тарбияи кӯдак, қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи нишондиҳанда барои ҳисобҳо, қонунҳои ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ворид намудани тағйиру иловаҳо ба кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон ва дар бораи ворид намудани тағйирот ба кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон, инчунин дигар қонунҳои қабул намудаи маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон дар назар дошта шудааст. дар доираи тадбирҳои созандагӣ ба ифтихори 35-солагии истиқлоли кишвар, мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии ноҳияи Ҷалолиддин Балхӣ ва соҳибкорони ватандӯсту маърифатпарвари он ба бунёди муассисаҳои таълимӣ, синфхонаҳои иловагӣ, аз навсозии биноҳои таълимии фарсудагардида ва таъмири капиталии онҳо таваҷҷӯҳи махсус зоҳир мекунанд. гуфта мешавад ки то оғози соли нави хониш як қатор синфхонаҳои иловагӣ мавриди истифодаи умум қарор гирифта дар даҳҳо муассисаи дигари ноҳия чунин тадбирҳои ободонӣ ҷараён дорад. шарҳи бештари мавзӯъ дар таҳияи ҳамкорони мо аз ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ. дар ҳудуди муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 1 ҷамоати шаҳраки Балхи ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ сохтмони бинои иловагии таълимӣ иборат аз 20 синфхона барои 1000 нафар хонанда дар дубаст роҳандозӣ шудааст. зарурати бунёди бинои сохташаванда ин бартараф намудани норасоии ҷойнишаст дар муассисаи мазкур мебошад ки сол ба сол бо зиёд гардидани теъдоди хонандагон норасоии ҷойнишаст ба миён омад. ба ин хотир масъулин дар ҳамкорӣ бо кумитаи падару модарон ва дастгириҳои бевоситаи роҳбарияти ноҳия иқдоми сохтани симхонаҳои иловагиро рӯй кор гирифтанд ки баъди мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтани он шароити созгори баҳри таълимгирандагони ин муассиса фароҳам хоҳад гашт. метавон гуфт ки то инҷониб дар ҳудуди муассисаҳои таълимии ноҳия даҳҳо адад симхонаҳои иловагӣ ба талаботи муосир ҷавобгӯ сохта шуда дар ҳолати истифодадиҳӣ қарор доранд. бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Ҷалолиддин Балхӣ дар муассисаи таҳсилоти миёнаи рақами 26 10 симхонаи иловагӣ, дар муассисаи таълими рақами 1 20 симхонаи иловагӣ, дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 13 4 симхонаи иловагӣ, инчунин дар муассисаи таҳсилоти томактаби рақами 15 барои 200 нафар кӯдакон аллакай сохтмонашон инома дорад. сохтмони 147 симхона ба нақша гирифта шудааст ки барои 3600 нафар хонандагон дар як бас нигаронда шудааст. боварӣ комил дорем ки то ҷашни 35-солаги истиқлоли давлати ҷумҳурии Тоҷикистон сохта ба истифода дода мешавад. ҳамзамон бинои муассисаи таълимии томактабии рақами 6 воқеъ дар ҷамоати номбурда аз ҳисоби буҷаи маҳаллӣ бунёд шуда истодааст ки сохтмони ин бино аз моҳи сентябри соли 2023 оғоз гардид. ёдовар бояд шуд ки фаъолияти муассисаи мазкур беш аз 50 сол буда имрӯз дар он 102 нафар ба таълиму тарбия фаро гирифта шудааст ки бинои фаъолият дошта имрӯз дар ҳолати садамавӣ қарор дорад. иншооти бунёдшуда дуошёна буда барои 160 нафар кӯдак пешбинӣ шудааст. ба иттилои масъулин айни замон корҳои сохтмонӣ дар дохили ҳуҷраҳо ҷараён дошта 10 нафар аз сохтмончиёни маҳаллӣ ба кор ҷалб гардиданд. майдони умумии бино 3845 метри квадратӣ буда дар назар аст ки то охири соли равон мавриди истифодаи умум қарор хоҳад гирифт. дар соли таҳсили 2023-2024 ба арафаи ҷашни наврӯзи байналмилалӣ در جماعت دهاتی نوباد مؤسسه تعلیم رقمی تعلیم رقمی 23 24 25 ساخته به استفاده داده شده است که همش با زحم و تلاش‌های
мақомот ҷурои ҳокимияти давлати ноҳияи ҷалолиддин балхӣ ва кумитаи қадар давом мешавад. طی سالهای صاحب استقلالی در همه شهر و نواحی کشور با بنیاد بنا و مؤسسه‌های نو و تامین صنفخانه‌ها با تجهیزات و عیانیت‌های تعلیمی شرایط درس‌آموزی محصلین به مراتب بهتر گردیده ایستاده است. در واقع سعی و تلاش بی‌اندازه و تشبس‌های سازنده اهالی معارف پرور ناحیه گواهی از آن می‌دهد که در تعلیم و تربیت فرزندان خود بی‌تفاوت نبوده آماده‌اند که بهره بلند برداشتن سطح تعلیم و تربیت نورسان و جوانان سهمی از این هم بیشتر گذارند. گزارش شهلای احمد خان طالب جان سیفوف بر برنامه اطلاعاتی نوید از ناحیه جلال‌الدین بلخی. кишоварзони вилояти суғд бо дастгирии пайвастаи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар самти амалисозии рушди устувори соҳаи кишоварзӣ ва ҷиҳати афзун намудани ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти рақобатпазир, ғанӣ гардонидани бозорҳои истеъмолӣ, бештар таъмин намудани аҳолӣ бо маҳсулоти ватанӣ, баланд бардоштани боздеҳи замин ва ҳосилнокии зироат, инчунин истифодаи самараноку оқилонаи захираҳои замин ва об ба дастовардҳои назаррас ноил мешаванд. ин рӯзҳо дар боғи миллии ваҳдат воқеъ дар ноҳияи бобоҷон ғафуров ҷамъоварии ҳосил ҷараён дорад. гузориш дар ин бора. кишоварзони вилояти суғд баҳри ҳарчи тезтар ҷамъоварӣ намудани анвои гуногуни меваю сабзавот кӯшиш ба харҷ медиҳанд. дар муассисаи давлатии боғи миллии ваҳдат воқеъ дар ноҳияи бобоҷон ғафуров аҳли заҳмат айни замон ба ғунучини меваи зардолу машғул ҳастанд. қисми бештари масоҳати боғотро дарахтони зардолу ташкил медиҳанд, яъне аз 524 гектар замини боғот зиёда аз 400 гектар зардолузор мебошад. боқимонда дарахтони олу, себ, шафтолу, гелос ва дар масоҳати 15 гектар токзор мебошад. бо ҷалби 35-40 нафар қувваи корӣ аз ҳисоби занону бонувон ҳамарӯза ба ҳисоби миёна 1 тонна зардолу ҷамъоварӣ гашта ба бозори дохилӣ бароварда мешавад. чанде қабл аъзоёни 6 бригади амалкунанда ҳосили гелосро ҷамъоварӣ намуда бозори дохилиро бо ин меваи тару тоза таъмин намуда буданд. дар асоси дастуру супоришоти асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати бунёди боғоти нав ва таҷдиди боғҳои кӯҳна имсол дар боғи миллии ваҳдат майдони зиёда аз 15 гектар боғи кӯҳна аз нав таҷдиду навсозӣ карда шуда ба ҷояш ниҳоли дарахтони мевааш тамоюли содиротӣ дошта шиноида шуд. ҳосили навъҳои пешпазакро ғунуҷин карда истодем ва ин раванд то ҳол идома дорад. мақсади асосии муассиса ин ка мебошад ҳам ба таъмини амнияти озуқавории мамлакат саҳми худро гузошта мебошад ва кӯшиш ба харҷ дода истодааст ки бо меваҳои тару тозаи истеҳсоли худамон бозори дохилӣ ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистонро таъмин намояд. кормандони муассиса шурӯъ аз соли 2018 то инҷониб зиёда аз 20 гектар боғҳои интенсивӣ, яъне ки боғҳои ҳозиразамон бунёд карда шуд ва имсол ҳам дар нақша ҳаст бунёди боғҳои интенсивӣ меваашон тамоюли содироти доштаро бунёд намоем. имсол шурӯъ аз моҳи феврал дар муассиса таҷдиди боғҳои кӯҳна ба боғҳои ҷавон зиёда аз 15 гектарро дар бар гирифта дар он асосан дарахтони меваашон содироти доштаро шинонида нигоҳбин карда истодем. баҳри баланд бардоштани ҳосилнокӣ ва ба даст овардани ҳосили дилхоҳи меваҷот дар боғи миллии ваҳдат пойгоҳи обкашӣ ва 9 адад чоҳи амудӣ амал мекунад ки ба гуфти мутахассисони соҳа дар таъмини боғот бо оби полезӣ ҳиссаи бештар дорад. зимни наворгирӣ маълум шуд ки деҳқонон дар партави сиёсати аграрии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар самти самаранок истифода бурдани ҳар порча замин тадбирҳои судманд андешида байни қаторҳои боғот сабзавоти барвақтӣ чун картошка, пиёз, сабзӣ, помидор, қаламфури булғорӣ кишт намуданд. рӯзҳои наздик бозори истеъмолӣ баробари анвои гуногуни мева бо ин намуд сабзавоти барвақтӣ низ таъмин хоҳад шуд. дар ноҳияи Фархор кишоварзон бо мақсади саҳм гузоштан дар таъмини амнияти озуқавории кишвар, гирифтани ҳосили фаровони маҳсулоти кишоварзӣ, истифодаи самараноки замин ва бардошти ду-се ҳосил даст ба коранд. ин аст ки дар саҳро тамоми техникаи кишоварзиро сафарбар намуда ҷамъоварии ғалладонагиро вусъат мебахшанд ва дар заминҳои холӣ шуда кишти такрорӣ мегузаронанд. ҳамкоронамон аз рафти корҳои саҳроӣ дар ин ноҳия гузориш омода карданд.
ноҳияи Фархор нисбати дигар ноҳияҳои водии Кӯлоб гармтар аст ва дар ин ноҳия кишоварзон корҳои саҳроиро 15-20 рӯз пештар оғоз менамоянд ва маҳсулоти кишоварзӣ барвақттар пухта мерасад. Айни замон бо истифода аз техникаҳои мавҷуда ва шароити хуби муҳайё гардида дар ҳамаи хоҷагиҳои деҳқониву инфиродӣ ва кооперативҳои истеҳсолӣ ҷамъоварии ғалладонагӣ вусъати тоза касб карда истодааст. Ба иттилои шӯъбаи кишоварзии ноҳия ҳар рӯз беш аз 80-100 гектар замини ғалла дарав карда мешавад. имсол кишоварзони ноҳияи Фархор дар майдони 9926 гектар гандум киш карданд. То имрӯз кишоварзон зиёда аз 60% ҳосилро ҷамъоварӣ карданд. ҳосилнокии миёна дар ноҳия аз 45 то 50 сентнер ба даст оварданд дар заминҳои обӣ. аксари хоҷагиҳои деҳқонӣ дар заминҳои корами лалмӣ, ғалладонагӣ ва зироатҳои техникӣ кориданд. номусоидии обу ҳаво ба ҳосилнокии ғалладонагӣ он қадар таъсири манфӣ нарасонидааст ва кишоварзон бардошти ҳосили фаровонро интизоранд. дар хоҷагии деҳқонии Толибҷон 53 гектар замини кишти лалмӣ вобаст карда шудааст. имсол 25 гектар заминро ғалла коридем ва боқимондаашро ҷав ва зағир коридем. рӯзҳои наздик гандумро дарав мекунем. хоҷагидорон дар кишти асосӣ тамоми намуди маҳсулоти кишоварзӣ кориданд ва нашъунамои зироатҳо хуб аст. рӯзҳои наздик ҳосили помидору қаламфур ва полезӣ ба бозору марказҳои савдо бароварда мешавад. дар заминҳое аз ғалладонагиҳо холӣ шуда бошад, кишти такрорӣ мегузаронанд. имсол кишоварзони ноҳия дар майдони 9700 гектар пахта кориданд ки айни ҳол нашъунамо хуб мебошад. полезӣ бошад дар майдони 835 гектар киш кардем. аллакай хариб омадааст ҷамъоварии ҳосили полезӣ рӯзҳои наздик ба бозор мебаронанд. ният дорем ки нисбати соли гузашта кишти такрориро зиёд намоем. дар кишти такрорӣ зироатҳои шолӣ, ҷувори мака барои дон, сабзавотҳо, полезӣ ва дигар намуди зироатҳо ният дорем кишт намоем. ба иттилои шӯъбаи кишоварзии ноҳияи Фархор имсол кишоварзон бо азми қавӣ аз иҷрои нақшаи дурнамои маҳсулоти кишоварзӣ бо сарбаландӣ мебароянд ва ин аз дастрасӣ ба техника ва тухмиҳои хушсифату таъмини саривақтии оби полезӣ мусоидат менамояд. ширинҷон Сафарзода, Сайфиддин Исмоилов аз ноҳияи Фархор барои барномаи Навид. боғдорӣ шуғли асосии сокинони ноҳияи Рашт мебошад, зеро обу хок ва боду ҳавои ин мавзеъ ба нашъунамои ниҳолҳои гуногун махсусан намудҳои себ хеле мувофиқ буда ҳосили хуб ба бор меоранд. боғдорони ноҳия дар ин самт таҷрибаи бисёрсола дошта дар майдонҳои васеъ дарахтони ба иқлими минтақа мувофиқро парвариш мекунанд. ҷузъиёти бештар дар гузориши ҳамкорони минтақавӣ мо. боғдорӣ яке аз соҳаи асосии кишоварзии ноҳияи Рашт ба ҳисоб рафта таъминоти аҳолӣ бо узуқаворӣ, афзун гардондани имкониятҳои содиротии ноҳия ва ба кори доимӣ таъмин намудани аҳолӣ мусоидат менамояд. иқлими ноҳия имкон медиҳад ки майдони боғот аз ҳисоби ниҳолҳои серҳосил зиёд гардида талаботи аҳолӣ ба меваи тару тоза таъмин карда шавад. 70 гелоси маҳаллия чормағзам ҳамита як 80 ниҳоли чормағза пеш аями боға من سر کردن 7 کیلومتر همی آب آوردم در شلنگ 50 7 کیلومتر آوردم برای که به آب نهال نمیشه. پیش وقت ما 5 تا 10 تن سیوی محلی را همین سیوی داشتیم پیوند میکردیم سیوی میکردیم همین سیو رفته به همین کسلی رو نابود شد با ایسر نو همین را سر کردیم. иқлими ноҳия имкон медиҳад ки майдони боғот аз ҳисоби ниҳолҳои серҳосил зиёд гардида дуруст ба роҳ мондани муҳофизати боғот аз касалиҳо ва ҳашаротҳои зараррасон боиси баланд шудани ҳосилнокӣ ва зиёд шудани истеҳсоли мева дар ноҳия гардидааст. соли ҷорӣ дар доираи барномаи боғпарварӣ кишоварзони ноҳияи Рашт дар майдони 17 гектар боғи нав бунёд намуданд ва дар доираи зиёда аз 1500 гектар боғҳои кӯҳна барқарор карда шудаанд.
дар ҳамаи шаклҳои хоҷагидории ноҳияи Рашт 5170 гектар боғҳо мавҷуд мебошад ки аз ин 4775 гектар боғҳои мевадиҳанда мебошанд. соли 2023 кишоварзони ноҳияи Рашт дар ҳамаи шаклҳои хоҷагидорӣ зиёда аз 35 000 тонна мева истеҳсол намуданд ки ба бозори истеъмолӣ бароварданд. имсол аз рафту нашонамои ҳамин дарахтҳо боғҳо мо мушоҳида карда истем ки бисёр хуб аст нашонамо ва кӯшиш мекунем ки ҳосили соли ҷориро зиёда аз 40 000 тонн бурда расонем. бо ин мақсад хоҷагидорон бо истифода аз усулҳои нави боғдорӣ баҳри ба даст овардани ҳосили фаровон заҳмат кашида бадин васила дар таъмини амнияти ӯзуқавории кишвар саҳми муносиб мегузоранд. натиҷаи таъкидҳои пайвастаи пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати истифодаи самараноки замин аст ки имрӯзҳо деҳқонону заминдорони ноҳияи Дӯстӣ низ бо заҳмати шабонарӯзӣ ҳар ваҷаб замини корамро оқилона истифода бурда аз ҳосили фаровони он бозори истеъмолӣ ва анборҳои худро аз меваю дигар нави зироатҳо ғанӣ мегардонанд. ҳамкоронамон мавзӯъро идома медиҳанд. акнун аз ин меваҳои шаҳдбори пухтарасидаи дарахтони зардолӯю олӯи боғоти худойдод назаров коми сокинони маҳал ширин хоҳад гашт, зеро ҳосил фаровон асту ба ҳисоби миёнагирем аз ҳар як шохаи ин дарахтон ба миқдори 10 килограмми мева гирифтан имконпазир аст. амаки худойдод айни замон бо аҳли пайвандон ба ҷамъоварии ҳосили пухтарасидаи дарахтону маҳсулотҳои дигари кишоварзӣ машғул аст. ӯ ҳар як ваҷаб заминҳои корами дар ихтиёрдоштаи худро оқилона истифода намуда дар баробари таъминоти рӯзгори хеш ва захираи кофии зимистона, инчунин дар ғанигардонии бозори истеъмолӣ ва пешгирӣ аз болоравии нарху навои маҳсулоти кишоварзӣ саҳми арзандаи хешро мегузорад. дар асоси фармони ҷаноби олӣ оид ба тақсим кардани заминҳо ба аҳолӣ мо ҳам ҳиссаи худро аз ҳисоби фарзандон ба миқдори 1 гектару 40 сотиқ замин барои боғдорӣ ҷудо карда ба мо доданд. мо дар давоми 10 соле ки мо ин хоҷагии деҳқониро ташкил кардем, бо ҳамкорӣ бо ёрдами бевоситаи фарзандонам ки шумораи онҳо зиёдаи 10 нафаранд, дар вақти пухтани ҳосилғундорӣ ёрдам мерасонанд. мо инчунин маҳсулоте ки дар боғ истеҳсол мекунем, миқдори муайяни ҳосили истеҳсол кардамона ба худмонда тайёр мекунем барои зимистон, боқимондаи ҳамина ба бозорҳои ноҳия, вилоят ва шаҳри Душанбе мебарем. мо дар боғамон ба миқдори муайян олӯ дорем ки ҳозир ин авози маъракаи чиндани олӯро сар кардем. олӯ пухта расидааст, бо ёрдами бовоситаи вай аҳли оиламон чинда ҳамин маҳсулоти ҳамира ба шаҳри Душанбе мефирсонем. соли гузашта асосан мо зиёдаи 3 тонна ҳосили зардолӯ истеҳсол кардем, зиёдаи 1,5 тонна анор истеҳсол кардем, мо ба миқдори муайян 2 тонна олӯ истеҳсол кардем. ба гуфтаи қаҳрамони мо ҷиҳати таъмини бозори истеъмолӣ ва захираи дусолаи маводи ғизоӣ дар кишвар тамоми имконияту шароитҳо фароҳам мебошад. вобаста ба ин ҳар сокини мамлакатро мебояд ки заминҳои назди ҳавлигию ёрирасонро бо истифода аз имконоти хеш оқилонаву самаранок истифода намоянд, зеро замини дар дастдошта барои деҳқони асил коргоҳи бузургеро мемонад ки метавонад дилхомолу маҳсулоти ғизоиро истеҳсол карда даромади бештареро ба буҷаи оила ворид созад. мо аз ҳамин замине ки ман ҳозир дорам хоҷагии деҳқонӣ, дар ҳаминҷа новобаста он ки ин боғ аст, мо дар инҷа гандум мекорем ба миқдори муайян. ҳар сол мо аз ҳамин заминҳои байни қаторҳои боғ зиёда 1,5-2 тонна гандум истеҳсол мекунам. мегирам ки мувофиқи фармони ҷаноби олӣ ки бояд захираи хӯрокаи дусола тайёр карда шавад, мо аз ҳамин ҳисоб нигоҳ карда гандум истеҳсол мекунем. ҳозир гандума боз тайёр карда истодам, лекин ҳосили соли гузаштам 1 тонн гандум бо дорам. барои ҳамин мо баъди гандум мо макаи дон мекорем. мо ба ғайри ин зироатҳое ки ман номбар кардам, мо дар инҷа картошка коридаем ки ҳосилиш пухта расида истодааст. ба ғайри ин помидор, қаламфури болгарӣ коридагием, кабутӣ барои бозор коридагием, миқдори муайяни замин ки мо тайёр карда ина ба аҳолии чӣ пешкаш мекунем.
او الکی در این سینی مبارکش جهتی استفاده ثمرناک زمین و راه و اصولهای از زمین فایده بیشتر به دست آوردن را آموخته در این سمت تجربه غنی دارد و همیشه به پیوندان تلقین میکند در برابر کارهای جمعیتی عهده برای کارهای صحرایی نیز باشند، چون که زمین ثروتی بی‌بهاست. از طرف صاحبانش درست کار کرد و استفاده که شد عائله را به محابا هم میخوراند و هم میپوشاند. ابراز می‌دارد خدایداد نظرов. خون سپوریدن در بسیار کشورهای عالم به حکم انعنه درآمده. سالهای اخیر در تاجیکستان هم روند افزایشیابی خون سپرندگان مشاهده می شود. در شهر اسفره ضمن یک چاره‌بینی بخشیده به روز بین المللی دونوری خون، ساکنان زیاد در این تدبیر خیرخواهانه اشتراک ورزیدند. با مقصد بلند برداشتن روند حرکت دونوری و بخشیده به روز عمومی جهانی دونوری خون در بیمارخانه مرکزی شهر اسفره معرکه خونسپاری به پاداش برگزار گردید. مدیر شعبه خونگذرانی بیمارخانه مرکزی شهر رفشنبک عباداللهیف بسا مهم بودن تشکیل چنین معرکه ها را تذکر داده تاکید داشت که هدف اساسی برگزاری این چاره‌بینی کمک عملی رسانیدن به نیازمندان خون به طور اختیاری می باشد، زیرا 80% اهالی در یگان دوره حیاتی خود به خون و جزهای خون احتیاج پیدا می کند. امروز ما در بنای بیمارخانه مرکزی شهر اسفره متشکلانه این معرکه خیرخواهانه، معرکه که مردم رایگان متشکلانه خون خود را آماده سپرده ایستاده‌اند با یک فیض و فتوح کلان بلند گذرانده ایستاده‌ایم و به همگان معلوم است که همین جزهای خون که ما و شما به طریق رایگان سپرده ایستاده‌ایم یک دردرس‌های وزنین، دردرس‌های حیاتاً مهم برای نجات بیماران یاری عملی رسانده ایستاده است. برای همین امروز ما از فرصت استفاده برده ایستاده برای همه آنهایی که برای تشکیل معرکه امروزه یاری عملی خود را رسانیدند فعالانه در این روز اشتراک کردند، میnnتداری خود را بیان می‌کنیم. شرکت‌داران این کاری خیر نیز عملی بسا نجیب بودن خونسپاری را بهر نجات دادن حیات انسان‌ها تاکید داشتند، زیرا هر نفر با سپاریدن خون خود به طفل نوزاد، ضرردیدگان حادثه‌های ناخوش و بیماران وزنین امکانیت از مرگ نجات دادن را می‌دهند و هم سلامتی خود را برقرار می‌سازد. باید گفت که معرکه خونسپاری به پاداش در اسفره به طریق متشکلانه می‌گذرد و در آن نفران زیاد خون سپاریده ایستادند. مورد به ذکر است که این نوبت شماره آنهایی که خون سپاریدند در شهر اسفره خیلی زیاد بود. در روند چاره‌بینی زیاد از 170 نفر به جای برگزاری چاره‌بینی حاضر شده آمادگی خویش را جهت خونسپاری به پاداش اظهار داشتند که از 120 نفر آنها زیاده از 50 لیتر خون گرفته شده است. یکی از تدبیرهای حکومت مملکت جهت تشکل صلاحیت‌های آموزگاران و خوانندگان در تحصیلات معاصر این قبول کنسپسیای گزارش به تحصیلات رقمی در جمهوری تاجیکستان برای دوره تا سال 2042 میباشد که عملیگردی آن در مؤسسه‌های تعلیمی کشور به تدریج به مشاهده میرسد. در مؤسسه تعلیمی میانه عمومی رقم 4 ناحیه دنغره با تشبث مرکز تکنولوژی اینفورماسیونی و کمونیکاسیون ولایت ختلان در همکاری با ریاست معارف ولایت جهت بررسی رفت اجرای کنسپسیای مذکور سمیناری آموزشی گذرانیده شد. گزارش همکارمان صلاح‌الدین نعمتов در همین باره آماده شده است. تحت سیاست خیرتمندانه اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان سوهای معارف کشور در دوران استقلال دولتی به طور روزافزون رشد کرد که در تاریخ ملت به سابقه و بی‌نظیر ارزیابی می شود. قبول بیش از 400 سند معیاری حقوقی تنظیم کننده فعالیت مؤسسه‌های تعلیمی برای بلند برداشتن سطح و صفت تعلیم و تربیت در همه زمینه‌های تحصیلات و بهتر نمودن شرایط کاری آموزگاران دلیل این گفته هاست. یکی از تدبیرهای حکومت جمهوری تاجیکستان جهت تشکل صلاحیت آموزگاران و خوانندگان در تحصیلات معاصر این قبول کنسپسیای گزارش به تحصیلات رقمی در جمهوری تاجیکستان برای دوره تا سال 2042 می باشد که عملیگردی آن در مؤسسه‌های تعلیمی کشور به تدریج به مشاهده می رسد.
дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 4 ноҳияи Данғара бо ташаббуси Маркази технология информатсионӣ ва коммуникатсияи вилояти Хатлон дар ҳамкорӣ бо раёсати маорифи вилоят ҷиҳати рафти иҷрои консепсияи мазкур семинари омӯзишӣ гузаронида шуд, ки дар он омӯзгорони фанни технологияи иттилоотии муассисаҳои таълимии ноҳия ва хонандагон ширкат доштанд. Гуфта шуд, ки консепсияи гузариш ба таҳсилоти рақамӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2042 дар марҳилаи муосир бо дар назар доштани рушди ҷомеа ва навсозии низоми ҷаҳонии таҳсилот таҳия шуда, дар он арзишҳои миллию умумибашарӣ, эҳёи дарки худшиносии таърихӣ, ҳуввият ва анъанаҳои миллӣ, дастовардҳои илмиву техникӣ ва ғайра ба инобат гирифта шудааст. ҳадафи консепсияи мазкур роҳнамоӣ намудани амалисозии устувори рақамикунонӣ дар низоми маорифи ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. Технологияи муосир аз ҷумла интернет ва телефони мобилӣ дар рушди тамоми соҳаҳои ҷамъиятӣ саҳми арзанда дошта бошад ҳам истифодаи бемавриди он тарафи манфӣ низ дорад, ки қисмати зиёди ин семинари омӯзишӣ дар бораи истифодаи дурусти телефони мобилӣ ва шабакаҳои иҷтимоӣ бахшида шуд. агар имрӯз ҳар як хонандаи муассисаи таълимӣ ёки волидайни ӯ истифодаи дурусти телефонҳои мобилӣ ва шабакаҳои иҷтимоиро дарк кунад ва вақти гарони худро дар саҳифаҳои иҷтимоӣ мисол сарф накунад, шумораи иштирокчиёни озмунои Тоҷикистон ватани азиз, илм фуруғи маърифат ёки фуруғи субҳи донои китоб аст, зиёдтар мешавад ва дар рушди нумӯи ҷомеаи мо низ саҳми ҷавонон наврасон бештар мешавад. тибқи нақша қисмати дигари ин ҳамоиш ҷиҳати мубодилаи таҷриба миёни омӯзгорони фанни технологияи иттилоотӣ ва омӯзиши барномаҳои компютерӣ дар синфхонаи компютерии ин муассиса идома ёфт. мавриди зикр аст, ки ҳадаф аз гузариш ба таҳсилоти рақамӣ тавассути технологияи иттилоотӣ коммуникатсионӣ дар муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ тағйир додани шаклу усулҳои кӯҳнаи таълим ва ба талаботи нав мутобиқ намудани он мебошад. Салоҳиддин Неъматов, Маҳмудҷони Зиёвиддин барои барномаи иттилоотии Навид аз ноҳияи Данғара. ҳар як фасл хусусиятҳои худро дорад. махсусан тобистон фасли беҳтарин ба ҳисоб рафта, он мавсими дӯстдоштаи наврасон алалхусус мактабачагон мебошад. дар ин давра дар ноҳияи восед дар назди муассисаҳои таълимӣ истироҳатгоҳҳои назди мактабӣ ташкил ва ба роҳ монда шуданд. ҷузъиёти бештар дар матлаби Хоҷа Назрев. дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 11 воқеъ дар деҳаи Тугарак 60 нафар кӯдакон бо истироҳатгоҳи фароғатӣ назди мактабӣ ҷалб гардиданд. имсол барои дар сатҳи баланд ташкил ва хуш гузаронидани давраи таътили тобистонаи мактабиён маъмурияти муассиса омодагӣ хуб дидааст. тибқи реҷаи муайян барои кӯдакон нисфирӯзӣ хӯрокҳои гуногуни серғизо пешниҳод менамоянд. имрӯз оши палав, фардо таоми дигар, манбаи дастрас намудани маводҳои ғизоӣ, дар тайёр намудани хӯрокҳои серғизо, қитъаи заминҳои назди назди муассиса истифода мешаванд. Лашкар Раҳимов, сарошпази истироҳатгоҳ, шахси меҳнатдӯст ва деҳқони асил аст. дар ин замин ин маҳсулотҳо барои хӯроки кӯдакон бо меҳнати ӯ парвариш ёфтанд. масоҳати 45 сотиқ замини назди ҳавлигии мактабро ана ҳамин гуна Лашкар бо тавсияи директори мактаб самаранок истифода кардааст. ҳамшо помидор, фалафели булгорӣ дар оҷа, кабичок, ҳамин дар 12 рӯзи ками лагери сурати хонандагон наку, амро само истифода мебарем, нақод кам метем хи. шумо ай бозор намехарем? Не, бозор намехарем. Беғадри руган ай бозор мехарем. ҳам кашкаре ки мехарем. Дига шама ҳисоби чиай. боғи назди ҳавлигии муассиса ин шабу рӯз ҳам сабз аст. инҷо навъҳои гуногуни дарахтони мевандиҳанда парвариш ёфтанд. қисмати зиёди онро дарахтони зардолу ташкил додааст. меваҳои боғ пухта расиданд. маъмурияти муассиса аз олуву зардолу барои кӯдакон акнун шарбатҳои ташнашиканро ҳам пешниҳод менамоянд. зардолу ҳаст, зардолу хайна олшабана камасай гого метем, олшабана хай камтар ки гого олшабана кам метем, компот кала. ҳана помидор ҳаст, помидор кардане ҳисоб шуда мумкин як пас шава бо истифода барем талқонагор рафтем. дар истироҳатгоҳҳои назди мактабӣ баргузории ҳар гуна бозиҳои варзишӣ, шашка ва шоҳмод дар як тараф барои шогирдони китобдӯст ташкил намудани маҳфилҳои китобдӯстон аз рӯи нақшаи муайян баромонда шуданд. доир намудани бозиҳои кӯдакона тибқи реҷаи тасниқ намуда аст. мисли ин истироҳатгоҳ фаъолияти истироҳатгоҳҳои назди мактабӣ дар ноҳияи восеъ дар 3 давра баромонда шуда ҳар давра 16 рӯз идома меёбанд. гузориши Хоҷа Назриф, Худойназар Зуҳруф аз ноҳияи восеъ барои барномаи иттилоотии Навид.
олимон дар бораи вазъи ҳавои сайёраи мерих маълумоти нав нашр карданд. ба гуфтаи онҳо сокинони ояндаи сайёраи сурхро хатари ҷиддӣ таҳдид мекунад. дар шаҳри санкт петербурги россия ҷашнвораи нобиғаҳои макон баргузор гардид ки он ҳунармандонро аз 5 шаҳри ин давлат ба ҳам овард. шарҳи чанд хабар аз хориҷи кишвар дар саҳифаи навбатии барнома. сокинони ояндаи мерих ба дараҷаи баланди радиатсия дучор мешаванд ки ин барои онҳо озмоиши душвор хоҳад буд. дар ин бора олимоне ки маълумотҳои мерихгард Curiosity ва дастгоҳи Mavenро таҳлил кардаанд изҳор доштанд. чанде пеш дар натиҷаи шарораи хуршедӣ дар сайёраи сурх тӯфони пурқуввати магнитӣ рух дод. олимон мегӯянд ки баръакси замин мерих майдони магнитии ниҳоят заиф дорад ки сатҳи онро аз зарраҳои заряднок муҳофизат мекунад. аз ин сабаб атмосфераи сайёра хеле гарм шуд ва нурҳои қутбӣ пайдо шуданд. ин дар ҳолест ки дар макони қарор гирифтаи мерихгард